ин ака куҷо шид? Ҳами ҳар рӯз ҳамҷа меомад, ҷамъ мешидем, ин суҳбатҳои ширин дошт. Бовар кам, баъз мо овод мекунад, бисёр мардаки хуб. Зур мекардӣ. Беҳад, беҳад. Эй, ина ном шабаки гӯша бикаш. Салом алейкум, Ҷамолака. Ва алейкум, Шамолака. Камолака, чӣ хел шумо? Мешавад, Шамолака, чӣ хел ако? Мешавад, нақсин. Чӣ хел, Ҷамолака? Чӣ хел, Камолака? Мешавад, раҳмат. Ҳаматин? Ака, мо ҳам хеле да, ака. Дер кардӣ ё хиру? Хай, мо ҳам хел Шамолака, барои чӣ Шамолака гуфтӣ? Ҳами шамол вари як пайдо мешӣ, бо ҳами як гум, як гум мешӣ. Қанзан. Ҳаматин? Раҳмат, шумо. Зиндагӣ чӣ хел? Зиндагӣ худоро шукр, тинч, ҳама зуд. Ҷамолака, мегам, суҳбати хуба бо мардони хуб кун, ҳа, Камолака? Бо ёвонӣ ту гапҳои хубу шух мезанӣ, ака. Саломат бошӣ, Шимолака, саломат бошӣ. Гап нест, гап. Салом, бачаҳои хушрӯ. Ва алейкум. Бачаҳои хушрӯ, сигарет надорен? Сигарет? Рости гап, ҳами мо намекашаву ҳами Шимолака мекашанд. Доштагист. Ака, ман худам як, рости гап, ба фикрам, кам сигарети кам мондагия, ба фикрам, я се чор дона дорум. Бо шаб хай майлаш метум ка, духтараки хушрӯда чӣ хел сигарет наметӣ? Мана. Раҳмати калон. Духтараки хушрӯак шуд, наёмад ки тири сигарет рой кард. Гап байни худмон, шум нафаҳма, ин сигарета ман худум мекашам. Навбати ке? Занаки, мардаки, бачаи, духтаи, кампини мусуфеди будро. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Назди туғоӣ созин? Туғоӣ нагу, ман туғоӣ нестам, ман фолбинам, фолбин, фол мебинам. А, бахшиш, аки фолбин, назди созид? Ман акай фолбин нестам, ман туғои фолбина акашам. А, ҳар се фолбино назде созен. Чӣ гапай, гапра? Рости гап, ман мухлиси футболом, мухлиси футболом. О, як фол медидед, ки ҳами дар футбол кай иҷозат медоданд ҳамин мухлисоро? Бовар, ҳами хел ташни футболем, ҳамин мерем, намемонанд, мерем, намемонанд, мегӯянд мумкин нест барои мухлисо. Айби хитонай. Ои, барои чӣ? Хеле барои чӣ? Айби хитонай, инам калбасо гуфтестан. Чӣ гуфтесиям? Чӣ гуфтеста? Нигоҳ кун, чӣ меган амиё. Ту мухлиси футболи, а? Чӣ кор мекунед дар ҳами стадион? Мерин дар ҳами футбол, чӣ кор мекунед шумо онҷа? Хитона нишон метиҳед, мухлисӣ мекунед. Гол бизананд, агар бубуранд, ҷои аввала бигиранд, скамейкора мешканед. Агар бултенам, скамейкора мешканед, ба тарафи судьяра дашномои безеб мегин, ҳақоратҳои безеб мегин, ба кавои ҳақорат мекунед. Медониам, байрақ мебардора ба каво, бечораи бозигарона ба тарафошона баклашкои обу холира мепартоем, симишкора мусур мекунем, мепартоем. Чӣ гапа худаш? Баъд куҷо набу футболда шуморо раҳ битиям? Ҳамия футбол тамошо кунӣ, ҳамия мухлисӣ. Рафтин якҷо шишин, алишки кунем, бурди, ҳеҷ гап не, бой доди, ҳеҷ гап не. Зиқ нашнеха, ҳеҷ гап намеша, ҳамаш 100% мешавад. Инам тари қарор бишнена, бо хишту бурен, тамошо кунед. Ба наздикӣ бо футболора ҳуй метан, медури, тамошо мекунӣ. Ҳуй метан охия? Иншолло мешавад. Раҳмат, фолбиҷон, раҳмат, раҳмат, ака. Хай, мо бирам. Бира, бира, баъд сафедӣ намепартой. Футболо сар шава, баъд сафедиро меёрум. Бира, хай, мебинем, оли ҳамтари ваъда мекунед. Барори кор шумо да. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Раҳмат. Хуш омадӣ. Раҳмат. Якум бора пешма варзишгаро меояе, бо фанати футбол будай. Хилгадаки ман футбол дарак надорам. Эҳа, мо то хоккей, волейбола дарак дорем, фаҳмидӣ? Дигари бидро, занаки, мардаки, бидро. Ассалому алайкум, ака Фолбин. Во алайкум ассалом, ва алайкум. Ахир ҳами адисои шумо кофта кофта ёфтум да. Аба, ча духтарак, ҳами қамардак дурум, ман намегӯям ро биё, ман бидурум, ман занакам, хайла вилатаем, тезтар бидурум. Духтарак, гап зан. Акай Фолбин? Ҳа. Чӣ бай хонатои қа титапитай? Хонам титапитай? Инҷа ҳами одамои титапит мея, беаппетит мея. Баъд ҳами як калбазаш метам, аппетит да мея. Бихӯр. Гап занака. Акай Фолбин, ҳами зиндагии мара як бор медидем, ки ояндаи ман чӣ мешавад? Зиндагита бинем оянда чӣ меша. Наздик биё. Қошота мечинӣ ё не? Не, намечинам. Бовар ка, духтарҷон, безеб бай. Ҳама корот безеб бай. Чӣ ба? Як хабари нохуш дорум. Чӣ буд аз он хабар? Бугум та? Аҳо, бигин як. Зиқ намешай? Не, зиқ намешам. Хеле ягон бемор мемор нест ё ки? Не, не, созам, хубам. Ба наздикӣ шавҳарат мембара. И, акай Фолбин, ина ман худам медонам. Шумо ҳама хеша бигин ки баъди шавҳарам мурдан ман суд мешам ё не? Ватан, ватан, сиришти ман, бақову сарнавишти ман, замини зардиҳишти ман, биҳишти ман, биҳишти ман, ватан. Бидурой, бидурой, кия бидуро? Рафиқ Сардор, мумкин? Мумкин, мумкин. Рафиқ Сардор, як шаҳрванд пеши шумо барои масъалаи шахсӣ омадагия. Бугӯш бидуроя. Ассалому алайкум. Рафиқ Сардор, мумкин? Мумкин, мумкин, дароем. Марҳамат, бишинед. Хуш, бародар, чӣ хизмат? Чӣ хизмат кунем? Рафиқ Сардор, масъалаи кор да омадагим. Масъалаи кор қатӣ? Бале. Мехоҳӣ кор кунӣ? Бале. Маълумоти олӣ дорӣ? Бале, дорам. Куҷо хондагӣ? Академия. Ҳа, академия милиса? Э, қанду табизам, офарин, офарин. Ака, бародарҷон, медонӣ, кори милиса бисёр кори душворае, қиинае. На шав хобӣ, на рӯз хобӣ. Хай, барои ватан хизмат мекунӣ, да? Рости гап, Рафиқ Сардор, ман ватана, давлата, миллата дӯст медорам. Мехоҳам барои ватан ҷонро фидо кунам. Ана ки давлата, миллата, падару модара ки дӯст бидорӣ, барои ватан ки ҷонта биспорӣ, бо барои медонӣ чӣ дар кор? Саводи хуб дар кор. Фаҳмидӣ, калаи хуб дар кор. Савод чӣ хеле созай? Ман, Рафиқ Сардор, рости гап, ба тайёрии хуб омадагиам. Дипломи сирх дорум, гӯ. Тра дар кори хуб мегирем набоша. Намша як саволат метавонем. Як саволи ҳамин осонат метавонем. Агар ҳамун савола ҷавоб дода битонӣ, ман тра кори хуб да мегирам. Филми дар орзуи падара тамошо кардагӣ? Бале, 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 тамошо кардагӣ. Медонӣ, а? О. Тамошо карда бо чӣ? Муаллифи ҳамин филм кияй? Кӣ навиштагиай? Кӣ навиштагиай? Ҳамин дар орзуи падара кӣ навиштагиай? Як дақиқа, Рафиқ Сардор, як дақиқа. Ҳа, ку як, ҳа, ку як калара кору фармо. Як дақиқа, як дақиқа, Рафиқ Сардор. Э, бача, агар ҳамина ту бидонӣ, ку ман ваъда метавам, ман тра кор да мегирам. Бо кори хуб да мегирам ман. Даро, даро, даро. Рафиқ Сардор, шуморо як нафар дар берун нигоҳ дорад. Ҳа, ҳа, ҳа. Гӯш кун, додарҷон. Ҳозир ман 5 дақиқа пас меом, бо мепурсам та. Майлаш? Фаҳмидӣ, а? Манжабону, то мо омадана ин шаҳрванда ҳамроҳӣ ку, фаҳмидӣ? Чӣ пурсим шад? Чӣ пурсиша? Бипурсиш ки кӣ навишт, ҳамаша мега тахлиш. Фаҳмидӣ? Хай, кӣ навишт? Оз як дақиқа, як дақиқа. Э, бача, кӣ навист? Рости гап, дар ҳамин нуки забонам омдесай, омдесай, наметавонам гуфта. Сабр кунед, воли мегӯм. Кӣ навист? Воли песано, сабр кунед, гап мезанам тона. Э, бача, мегӯм, кӣ навист? Манжабону, ин шаҳрванд куҷо шид? Рафиқ Сардор, ман ҳаминҷудам. Ӯ дар таги сури ман чӣ мекунӣ ту? Дар ҳақиқатан шумо рост мегуфтед. Кори милисӣ душвор буда. Кори милиса душвора, кори дунё осона. Чӣ гапай ту инҷия? Ман нафаҳмидисам, Манжабону. Сардор, я намуди фаҳмондумша, ки ҳама кора қоил шид. Чӣ кора қоил шид? Ҳамиша худаш кати